ассалому алайкум. номи ман фарҳод аст. ваалайкум барсалом. аз телевизион дидам ки ширкати шумо оид ба ҷойҳои кории холӣ эълон додааст. мехостам дар ширкати шумо кор кунам. хуб, оё шумо ягон касб ё ҳунар доред? бале, ман муҳосиб ҳастам. таҷрибаи кориятон чӣ қадар аст? 1 сол дар соҳаи истеҳсолот фаъолият намудам. бо барномаи 1-3 муҳосибот кор карда метавонам. бисёр нағз. дар ҳақиқат мо ба муҳосиб ниёз дорем. лекин тавре мебинед ман нафари дорои маъюбият ҳастам. оё ин барои ба кор қабул шудани ман ягон монеъ эҷод намекунад? не албатта. барои мо таҷрибаи корӣ ва малакаи касбии шумо муҳим аст. дар асоси моддаи 5 кодекси меҳнати ҷумҳурии тоҷикистон ҳар кас ҳуқуқ дорад бе ягон табъиз ва маҷбуркунӣ меҳнатро озодона интихоб намояд ва ё ба меҳнат озодона ризоият диҳад, ба малакаи худ ба меҳнат ихтиёрдорӣ кунад, касб ва самти фаъолиятро интихоб намояд. инчунин ҳар як корманд дорои ҳуқуқ, имкониятҳо ва як қатор имтиёзҳо мебошад. дар ширкати мо низ барои ҳар як корманд шароити мусоиди корӣ, ҳаракати озодона ва истироҳат фароҳам оварда шудааст. моддаи 258 амалӣ намудани ҳуқуқи маъюбон ба меҳнат. 1. маъюбон дар сурати доштани тавсияҳои меҳнатӣ ки аз ҷониби мақомоти ваколатдори давлатӣ дода шудаанд, ҳуқуқи бо корфармо бастани шартномаи меҳнатиро бо шартҳои оддии меҳнат ё дар ташкилотҳои махсус гардонидашуда ки меҳнати маъюбонро истифода мекунанд доранд. 2. даст кашидан аз бастани шартномаи меҳнатӣ, гузарондани маъюб ба кори дигар, тағйир додани шароити меҳнат бо сабаби маъюб будан роҳ дода намешавад, ба истиснои ҳолатҳое ки мутобиқи хулосаи тиббӣ ҳолати саломатии ӯ барои иҷрои ӯҳдадориҳои меҳнатӣ монеагӣ мекунад ё ки ба саломатии ӯ ва ё бехатарии меҳнатии дигар шахсон таҳдид мекунад. хеле хуб, пас ман ҳоло ҳуҷҷатҳоямро ба дасти кӣ супорам? ҳуҷҷатҳоятонро метавонед ба мутахассиси ширкат оид ба кадрҳо пешниҳод кунед. салом, роҳбарияти шумо ба ман гуфтанд ки ҳуҷҷатҳоямро бояд ба шумо супорам. бале дуруст, ман ҳамаи ҳуҷҷатҳои шуморо қабул мекунам. онҳоро омӯхта мебароем. ҷараёни ба расмият дарорӣ 3-4 рӯз давом мекунад ва сипас бо шумо тамос мегирем. ташаккур. саломат бошед. дар моддаи 27 конвенсия оид ба ҳифзи ҳуқуқи маъюбон ки онро тоҷикистон эътироф кардааст омадааст шахсони дорои маъюбият бидуни табъиз ҳуқуқи баробари интихоби ҷойи корӣ доранд. табъиз аз рӯи маъюбият нисбат ба ҳамаи масъалаҳои марбут ба шаклҳои шуғл, шароити қабул ба кор, кироя кардан ва машғулият, ҳифзи ҷойи корӣ, пешравӣ аз рӯи кор, шароити бехатар ва солими меҳнат манъ аст.